фазои иттилооти шаҳри Панҷаген имрӯз чӣ гуна аст ва нақши воситаи ахбори мустақилро дар он чӣ гуна метавон баҳо дод? ҳамин андешҳо моро ба утоқи кории муовини раиси шаҳр Маҳбуба Гадоева овард. имрӯз дар шаҳру деҳоти Панҷакент 4 шабакаи телевизиони ҷумҳуриявӣ, 1 шабакаи телевизиони маҳаллӣ амал менамоянд. Дар назди як қатор ташкилоту идораҳо ҳам имрӯз рӯзномаҳо чоп мешаванд. Аз ҷумла шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент нашрияи махсуси худро дорад, ки он сари вақт чоп мешавад. Ва дигар ки аз тарафи шаҳрвандони алоҳида вакил аз ҳавзаи интихоботии Уреч, вакили мардумӣ Бурҳонов махсус рӯзнома ба нашр расид, ки аз навигариҳои ҳамин минтақа ин рӯзнома нақл мекунад. солиёни зиёд радиои Панҷаген ба мардум хизмат мерасонид, вале он имрӯз хомӯш аст. сабаб чист? сабаб пеш аз дар он аст ки на ҳамаи нуқтаҳои радио фаъол шуданд. бисёр хатҳои радиошунавонии маҳаллӣ аз кор баромаданд. дар ҷамоатҳои деҳот таври шумо огаҳӣ доред, дар замони шӯравӣ ҳатто радиоузилҳои калхозӣ ҳам фаъолият мекарданд, ки он як нав радиошунавонии маҳаллӣ буд. мутаассифона имрӯз ин шабакаҳо он қадар фаъол нестанд ва имрӯз студияи радиои маҳаллии шаҳри Панҷакен амал мекунад, вале имкониятҳои хеле маҳдуд дорад. ман аз соли 1986 то ба имрӯз масъули радиои маҳаллӣ мебошам ва имрӯз ҳам баъзе хабарҳою эълонҳои муҳимро мо тавассути радиои маҳаллӣ пахш мекунем ва тавре гуфтам доираи шунавандагони он чун солҳои 80-у 90-ум он қадар васеъ нест ва дар сурати таъсиси радиошунавонии мавҷӣ мо метавонем тамоми шаҳру деҳоти Панҷакен, як қисм минтақаҳои ноҳияи айнӣ ва ҳатто минтақаҳои ҳаммарз бо ҷумҳурии Ӯзбекистонро фаро бигирем, ки ин барои тоҷикони хориҷи кишвар ҳам аҳамияти басо муҳим дорад. мутаассифона имрӯз радиои маҳаллӣ ба фикри ман амал накарда истодааст. чиқдре ки ман мушоҳида мекунам, амал накарда истодааст. ман хоҳишмандам ки радиои маҳаллӣ бигзор ки амал кунад, чунки ҳодисаҳои фаврӣ ки сари вақт, ҳатто ҳодисаҳое ҳастанд ки хас аз 1 соат аҳамияти худро гум мекунанд. ман таманно мекунам ки радиои маҳаллӣ аз нав барқарор карда шавад, то ки матолибу маводҳоеро пахш кунад, ки сари вақт ба мардум дастрас шавад. аз ҷумлаи рӯзномаҳои мустақил рӯзномаи мақсади дониши донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷаген аст, ки айни ҳол бо сабабҳои мухталиф дер чоп мешавад. рӯзномаи мақсади илм оинаи ҳаёти донишҷӯён ва устодони донишкада буда моҳи як маротиба нашр мешавад. ин рӯзнома аз соли 1995 нашр шуда истодааст ва ҳоло мунтазам дар ҳар моҳ як маротиба бо теъдоди 600 нусха мебарояд ва дар ин рӯзнома маҳсули дасти донишҷӯён, мақолаҳои омӯзгорон, мақолаҳои методии онҳо, инчунин ахборҳои ки дар донишгоҳ шуда чоп карда мешаванд. донишҷӯён бо навиштани хабару мақолаҳои худ истеъдодашонро сайқал медиҳанд. аз эҷодиёти онҳо порчаҳо дар он ҷо интихоб карда ва чоп карда мешавад. меҳргон рӯзномаи дигари мустақил мебошад, ки бинобар маҳдуд будани имкониятҳои молиявӣ имрӯз чоп намешавад. ҳангоми суҳбат бо сармуҳаррири он Турдибой Солиҳзода ӯ шумораи охирини онро бо афсӯс вале бо меҳр варақ мезад. соли 1998 бо пешниҳоди банда ва дастгирии собиқ иттиҳоди кишоварзии доро ва раёсати кишоварзии шаҳри Панҷакент, ки он вақт муқбилҷон Мардонов ба ин идора сарбарӣ мекарданд ва ба ин иттиҳодия, мо рӯзномаи бо номи Меҳргон, аниқтараш моҳномаи бо номи Меҳргон, нахуст шумораша моҳи феврал чоп кардем. усули чоп ва дастраснамоӣ барои деҳқонон хеле содда буд. мо зарурати ташкили обуна набуд. яъне мо то 1000 шумора дар матбаи шаҳр чоп мекардем ва бе ягон подош ба деҳқонон дастрас менамудем. хароҷоти инро мувофиқи шартнома ҳам иттиҳоди доро ба уҳда дошт ва ҳам хоҷагиҳое буданд, ки собиқ хоҷагиҳои бузург буданд, ки пуштибонӣ мекарданд, сарпарастӣ менамуданд. ҳамин тур
چند سال این روزنامه ماهی یک مرتبه می برآمد و مقصد ما از این نشر این روزنامه هدف دریافت فایده نبود. هدف این بود که آن زمان در جمهوری هنوز روزنامه‌ای که مخصوص برای کشاورزان چاپ می شده باشد نبود. یعنی مهرگان نخستین شماره روزنامه برای کشاورزان بود که باعث افتخار است که همین گونه روزنامه محض در پنجکین چاپ شد. محتوای موادهای مطلب روزنامه اساساً از انعکاس وضع ساحه کشاورزی، انعکاس مشکلات ساحه کشاورزی و دریافت راه‌های حل آن و از همه مهمتر مصلحت به دهقانان بود. چرا مردم به نشریه‌های مستقل توجه بیشتر دارند؟ چرا خواننده بدون یه تشویقات و ترغیبات این روزنامه‌ها را خریداری می‌نماید، هرچند که نرخ آنها تا جای گران است؟ امروزها در روزنامه‌های شخصی و خصوصی و مستقل بیشتر ما افکار با نشر می‌رسند که آنها حس مردم را به خود جلب می‌کنند یا که یکم مسائل مطرح می‌شوند که آنها برای مردم جالبه و برابر جالب بودن بیشتر عنصرهای حقیقت شاید در ترکیب آنها بیشتر باشد. برای همین هم مردم نسبت آنها توجه بیشتر ظاهر می‌کنند. در روزنامه‌های شخصی ما همین گفتنی که و اونجا با مقاله‌های نو بعضن از این حکومتی دیگر اونجا با بعضی چیزا کوشاتر می‌بروید. انا برای همین اونجا به شوق ذوق انا خوانندگان زیاد من کوشش به خرید خواندن یا اینکه بسیارتر آبونه شدن همین چیزا ما مشاهده می‌کنیم. اینه که با وجود همین گازیتای مرکزی ما خریدن ما در کار یا حتما آبونه شدن ما در کار، چون که وای حیات امروزی پیشرفت دولت و جامعه خبر می‌دهد ما. در روزنامه‌های دولتی مثلا تعریف و ستایش بعضی رهبران خیلی زیاد است، لیکن در اینجا کمبودی‌ها کم احساس کرده می‌شود. در روزنامه‌های دولتی روزنامه‌های شخصی حقیقت را می‌نویسد، درد دل مردم را می‌نویسد. خود من روزنامه‌های من استیر، روزنامه فرج، روزنامه کمونی تاجیکستان، اینها من خیلی دوست می‌دارم. انتظار می‌شم که همه وقت گرفته همین خوانم روزنامه، چون که این روزنامه‌ها دردی که در دل خلق هست آن را روشن بیان می‌کند. بعد پاش کردن اتحاد شوروی روزنامه زرافشان از تابعیت حزب کمونیست رفت و آن امروز همچون نشریه مقامات اجرایی حاکمیت دولت شهر چاپ می شود. تشکیلات شهری پنجگین حزب کمونیست نشریه دیگر مستقل را با نام حقیقت تأسیس داد و آن امروز با فاصله باشد هم از چاپ می برد. تاریخی نشریه حزبی در شهر پنجگین پیش با نام روزنامه کمونیستی پنجکند چاپ می شد. بعد از پاش خوردن اتحاد شوروی این روزنامه با نام زرافشان چاپ کرده شد، اما تشکیلات پرتوی حزب کمونیستی شهر پنجکند باز نشریه خود را دارد. این نشریه خصوصی بوده با نام حقیقت. همین روزنامه با نام حقیقت چاپ می شود. با اقدام صاحبکار اسکندر حمیدوف حالا تشکیل رادیو خصوصی با نقشه گرفته شده است. در این بابت قرار رئیس شهر هم به تصویب رسیده است. تشکیل نمودن رادیوی خصوصی که وای البته در دایره قانون‌های عملکننده جمهوری تاجیکستان اویدی تلویزیون و رادیو چی می شود تشکیل کرده می شود با اجازتنامه خود مثلا اون به کار شروع می نماید، اینم باعث دستگیری به حساب می رود. بسیار وقت نشریه‌ها از مرکز سری وقت با پنجکین آورده می شوند، ولی در مرکز جماعت‌ها چند روز خوابیده بعد به صاحبانشان دسترس کرده می شوند. البته محض به همین باعث مردم از اطلاعات نوین بیخبر می ماند. بعضی روزنامه‌ها در دیهات سری وقت دسترس نمی‌شوند، اینکه موادهای به تب رسیدی آنها سری وقت اگر دسترس مردم نگره اهمیت خود را گم میکنند. خصوصا روزنامه‌هایی هستند که فرض کنید آنها مسائل روز رو درج میکنند. افسوس که
дар фасли зимистон ҳамин маҷаллаҳои газетаҳо дар вақташ ба дасти хонандагон дастрас намешавад. мо нағз мефаҳмем ки ана перевал ана роҳ баста мешавад, баъзан таъхир мемонад. ин ки хуб мешуд ки ҳамин воситаҳои дигар ки ҳамин ақаллан 2-3 рӯз пештар ба дасти хонандагон дастрас мешудагар хубтар мешуд. чунки хабарҳо кӯна мешавад, воситаҳои ахбор ки мешунавем баъзиҷа баъд ин қадар шавқу завқи хонданам намемонад, гум мешавад камтар. агар ҳамин вақташ ба дастрас шудагар беҳтар мешуд. оид ба расонида шудани ҳамин маводҳои нашрӣ ба аҳолӣ ҳаминро гуфтаниам ки вақте ки имрӯз ҳаво мусоид аст, омоду рафти мошинҳо ба маркази вилоят ва пойтахти ҷумҳуриямон мӯътадил аст, маводҳои нашрӣ, рӯзномаву маҷаллаҳо ба мардум сари вақт дастрас карда мешаванд. вале дар ҳолати он ки зимистони соли равон баъзе мушкилотҳо дар роҳҳо буданд, як муддат расонидани рӯзномаҳо ҳам мушкилӣ дошт. бинобар ҳамсарҳад будан бо ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бисёр хонаҳои мардуми Панҷакен барномаҳои шабакаҳои телевизиони радио ин давлати ҳамсояро ғайриихтиёр тамошо мекунанд, зеро онҳо дар бисёр мавридҳо сифати хуб доранд. маҳаллаи обшорон аз ҳамин қабил аст. мо қатори телевизиони Тоҷикистон барномаҳои канали Ӯзбекистонам тамошо мекунем, чунки барномаҳои нағз дорад, ахлоқи тарбиявӣ дорад, филмҳои нағз нишон медиҳад, консертҳои нағз нишон медиҳад. ман наимова зеварой дар маҳаллаи обшорон зиндагонӣ мекунам. хонадони мо барномаҳои Тоҷикистонро тамошо мекунанд. баробари ин барномаҳои Ӯзбекистонро ҳам тамошо мекунам. барои чӣ? барои он ки филмҳои нағз дорад, тарбиявӣ, намунавӣ, барои бачаҳои насли наврас хеле аҳамияти калон дорад. фарзанди ман ки хеле хурдсол мебошанд, аз ҳамин хурдсолиашон он кас забони ӯзбекиро ёд гирифтагӣ, барои ҳамин бесаброна интизори ҳамин филмҳои ӯзбекӣ мебошанд. маҳаллаи обшорони мо бачаҳояш бисёри забони ӯзбекиро аз ҳисоби телевизиони ӯзбекӣ нағз ёд гирифтагӣ. дар паёми президенти мамлакат Эмомалраҳмон аз 20 апрели соли 2011 пурзӯр намудани фаъолияти шабакаҳои телевизиони радио дар минтақаҳои назди сарҳадӣ таъкид шуд. мақомоти иҷроия дар ин самт нақшаҳои мураттаб сохтааст. оиди барқарор намудани радиои маҳаллӣ ки солиёни зиёд дар Панҷакент буд ва он хеле хуб ҳам фаъолият мекард, як муддат мо фикру андешаҳо дорем, дар ин раванд кор карда истодаем ки ҳамин радиои маҳаллӣ аз сари нав барқарор карда шавад, то ин ки Панҷакент ҳам монанди дигар шаҳрҳои як қатор шаҳрҳои вилоятамон ки дорои шабакаҳои радиои худ мебошанд, радиои худро дошта бошад, ки радио боз дастрастарин як воситаи ахбори омма барои аҳолӣ ба ҳисоб меравад, ки дар ин раванд корҳои ташкилӣ, омӯзишӣ давом доранд. чӣ бояд кард то ки нашрияҳои давлатӣ дар ҷомеа бештар мавқеъ пайдо намояд? то кай мардумро ба ин нашрияҳо маҷбурӣ обуна менамоянд? дар навбати худ хонанда аз нашрияҳои мустақил чиро интизор аст? он рӯзномаҳое ки имрӯз бештар маводҳои танқидӣ чоп мекунанд ва онҳо дар ҳамин маводҳои худро баъзан бедалелу асосҳои зарурӣ чоп мекунанд, мо вокуниш дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба унвони онҳо ирсол менамоем. вале ман инҷо ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки пеш аз он ки ин маводҳо ба чоп расанд, бояд онҳо таҳлил карда шаванду омӯхта шаванд ва танқиде ки он ҷо мебошад, агар он танқид ҳақиқӣ бошад, қобили қабул аст, ки одам чораҷоиҳо мекунад, мақомоти иҷроия он камбудиҳоро бартараф мекунад. лекин дар аксари ҳолатҳо дар ҳақиқат аз паша филм месозанд. бигзор ки тамоми рӯзномаҳо хо давлатӣ бошад, хо мустақил маводҳоеро рӯи чоп расонанд ва таб расонанд ки онҳо диққати мардумро ҷалб кунанд, ба дарди мардум ва ба дарди ҷомеа хӯранд, то ки мардум худашон бо хоҳиши худ обуна шаванд, онҳоро хонанд, аз онҳо баҳра бардоранд. ман ҳамин чизро аз васоити ахбори омма таманно мекунам. ҳамин тавр нақши воситаҳои ахбори мустақил дар рӯзгори мардуми шаҳри диҳоти Панҷакен дар қиёс бо нашрияҳои давлатӣ то ҷои зиёд аст ва ин табиист, зеро ба манбае ки дарду доғи зиндагиро беҳтару бештар инъикос менамояд таваҷҷӯҳ зиёд буду имрӯз ҳам ҳаст ва маҳз ба ҳамин боис хонандаҳо ихтиёрӣ, на маҷбурӣ рӯзномаи мустақилро харидорӣ менамоянд. дар мавриди рӯзномаҳои давлатӣ бошад чунин гуфтан нашояд, зеро обуна ба онҳо аксар вақт маҷбурист. аз тарафи дигар раванди маҷбуран ба ин ё он нашрия обуна кунондан
تا آن دمی که نقطه نظر مردم نسبت آبونه همین طور چون سالهای شوروی به تغییر میماند و متصدیان آبونه و مطبوعات دولتی نقشه معین میسازند گمان است که از بین رود.